ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. дар толори хурди мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент машварати кории назди раиси шаҳр баргузор гардид ва дар он муовини навтаин гардидаи раиси шаҳр муаррифӣ шуд. тафсилоти бештар дар гузориши нахустини барнома. таваҷҷӯҳ намоед. дар толори хурди мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент машварати кории назди раиси шаҳр баргузор гардид. дар машварат, ки бо иштироки муовинони раиси шаҳр, роҳбари дастгоҳ, роҳбарони воҳидҳои сохтории мақомоти иҷроия, раисони ҷамоатҳои деҳот, роҳбарони иdoраву ташкилот ва корхонаву муассисаҳо сурат гирифт, нахуст муовини навтаин муаррифӣ карда шуд. дар мувофиқа бо асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз санаи 7 апрели соли 2022 таҳти рақами 15 бо қарори раиси шаҳри Панҷакент аз санаи 8 апрели соли 2022 таҳти рақами 92 нақиби Парвина Нарзӣ ба мансаби муовини раиси шаҳри Панҷакент таъин гардид. нақиби Парвина Нарзӣ 12 июли соли 1982 дар шаҳри Панҷакент таваллуд шудааст. миллаташ тоҷик, маълумоташ олӣ. соли 2005 донишкадаи озоди Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакентро бо ихтисоси ҳуқуқшинос идоракунии давлатӣ хатм намудааст. соли 2006 фаъолияти худро ҳамчун мутахассиси шӯъбаи кор бо занони Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент оғоз намуда, аз соли 2008 то 2015 дар Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ба ҳайси мудири шӯъбаи кор бо занон фаъолият намудааст. солҳои 2015-2022 муовини раиси Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент буд. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ба нақиби Парвина Нарзӣ дар фаъолияти минбаъда дар вазифаи пурмасъулият барору комёбиҳо таманно намуд. сипас раиси шаҳр аз масъулин вобаста ба раванди бунёди иншоотҳои ҷашнӣ пурсиш карда, таъкид ба амал овард, ки тамоми корҳои дар ин ҷода ба нақша гирифта шуда дар муҳлати муқаррар гардида ва сатҳу сифати хуб ба анҷом расонида шаванд. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ дар фарҷоми ҷаласаи кории ҷиҳати вусъати корҳои бунёдкорӣ дар амал татбиқ намудани ҳадафҳои созандаи пешрои муаззами миллат, дастгирии иқдомҳои шоистаи шаҳрвандони кишвар ба масъулин дастуру супоришҳои мушаххас дод. гузориши Сабрина Акрам ва Вайс Молҷон Холов. дар сеҳмоҳии якуми соли равон роҳбарият ва кормандони маркази ташхиси минтақавии Тоҷикстандард дар шаҳри Панҷакент фаъолияти соҳавии хешро бо натиҷаҳои хуб ҷамъбаст намуданд. дар маркази ташхиси минтақавии Тоҷикстандард дар шаҳри Панҷакент маҷлиси васеъ оид ба ҷамъбасти фаъолияти сеҳмоҳаи ин сохтори назоратӣ дар соли 2022 мавриди таҳлилу баррасӣ ва вазифагузориҳои навбатӣ қарор гирифт. маҷлиси ҷамъбасти сеҳмоҳаро сардори маркази ташхиси минтақавии Тоҷикстандард дар шаҳри Панҷакент Ҳабибзода Умедҷон ҳусни оғоз бахшид. сипас дар бораи фаъолияти маркази ташхиси минтақавии Тоҷикстандард дар шаҳри Панҷакент дар сеҳмоҳаи якуми соли 2022 ва нақшаи вазифаҳо барои сеҳмоҳаи дуюм муовини сардори маркази ташхиси минтақавии Тоҷикстандард дар шаҳри Панҷакент Насиба Мусозода гузориши муфассал дод. дар гузориш таъкид гардид, ки дар сеҳмоҳаи аввали соли 2022 меъёршиносони минтақаи Зарафшон дар партави иҷрои дастуру супоришҳо паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон хоса татбиқи иқдоми навбатии пешвои муаззами миллат ҷиҳати эълон намудани солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат ва дигар масъалаҳое, ки аз дастуру супоришҳои роҳбарияти агентии Тоҷикстандард, супоришҳои протоколӣ, ҷаласаи ҳайати мушовираи агентии Тоҷикстандард ва дигар сохторҳои марбута бармеояд,
اطلاع داده شد که واقعاً کارمندان مرکز تشخیص منطقوی تاجیکستاندارد در شهر پنجکین از روی همه نقشه های پیش بینی شده کارهای معین را انجام دادند. علاوه بر این تاکید کردید که باز هم برای اصلاح کمبودی ها و بهتر نمودن فعالیت در سمت حمایت حقوق استماع کنندگان و دیگر مسائل هایی که با فعالیت مقامات تاجیکستاندارد مربوط است اندیشه و ملاحظات ارزیابی کردید. در مجلس سرداران شعبه و بخش ها مورد پرسش و همزمان معین نمودن نقشه های آنها در 3 ماهه دوم قرار داده شد. مجلس را سردار مرکز تشخیص منطقوی تاجیکستاندارد در شهر پنجکین حبیبزاده امیدجان جنبست نمود و بار دیگر اظهار داشت که ما باید در پرتو فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان فرمایش اگنتی تاجیکستاندارد جهت از 16 مارت سال روان که برای سنجش سوبیکت های خواجگیدار مراتوری اعلان نموده است کارهای اساسی را جهت بلند برداشتن معرفت حقوقی صاحبکاران تاجران و شهروندان بیشتر نماییم و در سمت دستگیری صاحبکاری خرد و میانه و همزمان رشد استحصالات صنعتی تمام جهد و تلاش های خویش را روانه سازیم. گزارش عباس همراه‌ساده اسماعیل جان خالوف از مرکز تشخیص منطقوی تاجیکستاندارد در شهر پنجکین. ادامه برنامه اطلاعاتی پیغام. جمعیت سهامی پوشیده هولدینگ آسیا گروه تاجیکستان خطرهای اتوبوس ها را از شهر پنجکند جانب دوشنبه و شهر سمرقند جمهوری ازبکستان آغاز کرد. متوجه باشید در این باره با گزارش خبرنگاران ما. با اقدام جمعیت سهامی پوشیده هولدینگ آسیا گروه تاجیکستان از 2 اپریل سال روان موافق شرطنامه مشترک بین المللی شهروندان جمهوری تاجیکستان و جمهوری ازبکستان می توانند به ملال از خطسیر نوی اتوبوس بین این کشورها استفاده کنند. معاون دیرکتور گنرالی جمعیت سهامی پوشیده هولدینگ آسیا گروه تاجیکستان عبدالحکیم طاهرов оид ба пиёда намудани иқдоми назар аст чунин маълумот дод. با مقصد عملی سازی سازشنامه بین المللی بین حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت جمهوری ازبکستان باید با حمل و نقل بین المللی اتومبیلی از 9 مارس سال 2018 پس از گشوده‌شوی سرحدهای دولتی بین دو دولت همسایه و اینچنین پس از این یک مهلت معینه که پس از پاندمی کرونا ویروس موقتا قطع شده بود از 15 مارس سال جاری گشوده‌شوی سرحدها قید کردید و ما نیز تصمیم گرفتیم که جمعیت سهامی پوشیده هولدینگ آسیا گروه تاجیکستان که به حمل و نقل بین المللی وابسته است تصمیم گرفته است که همین خطسیر پنجکین سمرقند را راه اندازی کند و امروز ما کارت دوم شد که به سرحد طرف جمهوری ازبکستان رسیدگار هستیم و خوشبختانه خوب است که در مرحله اول البته مسافران کمی هستند ولی ما حرکت کرده هستیم که کارهای تبلیغاتی و تشویقاتی برای جلب نمودن مسافران و کارها را راه اندازی کنیم و باوری کامل داریم که حتما از این خدمترسانی ما شهروندان پنجکند باستانی شهروندان گفتم طرف ازبکستان سمرقند باستانی همه طرف استفاده میبرند. نگفتن امانت که در اتوبوس براحت ما 21 جای نشست دارد حرکت میکنیم که توسط چیپ‌های مخصوص با استفاده از تکنولوژی معاصر یعنی که با استفاده بردن چیپ‌های الکترونی توسط چیپ‌ها توسط کاسک خزینه از ترمینال منامین و شهر پنجکند ما حرکت میکنیم که مسافران خدمت رسانیم که این بسیار خوب است مساعد است خلای است برای مسافران و اینچنین نگفتن امانت که ما حرکت میکنیم که برای طبق قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از سال 2021 با هم شخصانی که پیران سالان با سابقه داران و معیوبان که امتیازهای مخصوص دارن از طرف حکومت ما با آنها رایگان خدمت کنیم و همیشه همه شهروندان چه سمرقند چه شهر پنجکند رو دعوت میکنیم که از خدمت رسانی اتوبوس ما در خطسیر مذکور استفاده کنند. باعث خوشنودی است که همدیران عزیز ما میتوانند هر روز برای به پایتخت کشور شهر دوشنبه شهر سمرقند جمهوری ازبکستان رهسپار گردیدن از خدمت رسانی قلعه جمعیت سهامی پوشیده هولدینگ آسیا گروه تاجیکستان بهره‌مند گردند. بدخشان و صالحه
С прошлого года я езжу на автобусе Душанбе-Панджикент. Меня очень устраивает, потому что цена очень даже устраивающая на этом автобусе. И на протяжении 4 часов мы уже доезжаем до Душанбе спокойно, хорошо. Набил шоди. Имагин Нуали Асан Мужикам Дигар, Каладман Юкан Инакба. Дай Мужик в Рамазан. Все классно. Абдулла, я езжу по направлению Душанбе-Панджикент многократно. Мне очень нравится, удобно, комфортно и всем рекомендую этот автобус. И водители супер, водят безопасно. И спасибо большое организаторам. ҳоло аз тарафи холдинг осиё гурӯҳ тоҷикистон хадсарҳои байналмилалии автобусӣ байни шаҳрҳои душанбе тирмиз, душанбе деҳнав, хуҷанд қӯқан, хуҷанд тошкент, ҳамчунин душанбе панҷакент, панҷакент хуҷанд кушода шудаанд. аз панҷакент то самарқанд масофаи роҳ 64 километр буда вақти тахминии сафар 1.5 соатро фаро мегирад. мусофирон аз нархи маблағи роҳкирои автобус қаноатманд ҳастанд. Men Samarqand shahriga tabobat qilishga boryapman. Yana Shohizinda Registonga ziyoratga boryapman. Rahmat Emomaliga ham Shavkat Mirziyoyevga yo'llar ochildi. من اسلام کمال‌الدین من با شهر سمرقند برای اون رفته ایستادم که میخواهم از جایهای تاریخی دیدن کنم و با زیارت ریگستان و با زیارت شاه زنده بابا رفته ایستادم تأثیرات نیک گیرم. این راهها بستگی بود من با تشبوس پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و پرزیدنت ازبکستان راهها را کشودن من با ما آسان شد. ما رفت آمد را آغاز کردیم. توسط این اتوبوس ما با نرخ ارزان و قلای رفت آمد میکنیم. ҳамзамон ҷамъияти саҳомии пешидаи холдинг осиё гурӯҳ тоҷикистон ният дорад дар моҳи шарифи рамазон хатсарҳои байналмилалии мунтазами автобусиро ба шаҳрҳои федератсияи Россия ва ҷумҳурии Қазоқистон аз терминали мусофиркашонии байналхалқии шаҳри Душанбе собиқ автовокзал ки дар суроғаи шаҳри Душанбе хиёбони Абдулли Сино 110 воқеъ аст ба роҳ монад. амалишавии иқдоми шоиста аз тарафи ҷамъияти саҳомии пӯшидаи холдинг осиё гурӯҳ тоҷикистон боиси қаноатмандист, зеро ин иқдом ба хотири ташрифи ҷаноби олӣ муҳтарам Имомалӣ Раҳмон ба Панҷакенти Бостонӣ ва дар моҳи шарифи Рамазон роҳандозӣ гарда истодааст. гузориши Фирӯза Одилзода, Нек Муҳаммад Мирҷонов. аз тарафи намояндагони соҳаҳои гуногун дар мавзеи дашти Қозӣ корҳои ободонӣ ва ниҳолчинонӣ идома дорад. тафсилоти бештар дар гузориши хабарнигорони мо. дар асоси дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон ҳидояту вазифагузориҳои раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва нақшаи корҳои ободонӣ ва созандагии мақомоти иҷроияи маҳаллӣ ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар мавзеи дашти Қозии ҷамоати деҳотии ёрӣ соли равон ба бунёди боғҳои нав оғоз бахшида шуд. хушбахтона дар ин рӯзҳо корҳои асосӣ бунёди боғу тогзорҳо ва мавриди истифода қарор гирифтани каналу ҷӯйборҳо ва шабакаҳои обрасонӣ дар арафаи анҷомёбӣ қарор доранд. ҳамарӯза дар ин ҷо корҳои ободониву созандагӣ, шинондани дарахтон ва ба тартиб даровардани боғу тогзорҳои нав ҷараён мегирад. аз ҷумла аз тарафи кумиҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент дар хоҷагии деҳқонии тавҳиди ҷамоати деҳоти ёрӣ дар ин мавзеъ тогзори навро бунёд мекунад барои насби стулҳои бетонӣ ва ҳамзамон шинондани ток ва дигар анвои дарахтони сояафкану ороишӣ корҳои зиёдӣ анҷом дода шуданд. дар ҳашарҳои сабзу хуррамгардонӣ, обшор намудани мавзеи дашти Қозӣ,
намояндагони ҷамоатҳои диҳоти ёрӣ, амондара, лоиқ шералӣ, вору, фароб, моғиён ва дигар масъулин аз шӯъбаҳои маориф, бахши фарҳанг ва дигар корхонаву муассисаҳо саҳми арзандаи хешро мегузоранд. Воқеан мавзеи дашти қозӣ бо бунёди боғу тогзорҳои нави интенсивӣ, зебо ва гулистони ҳақиқӣ табдил хоҳад ёфт. гузориши Аббос Ҳамрозода, Исмоилҷон Холов аз мавзеи дашти қозӣ. барномаро идома медиҳем. дар бартаби дастуру супоришҳои раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ҷиҳати тозаву озода ва хӯрамгардонии шаҳри босонии Панҷакент ҳашари умуми халқӣ гузаронида шуд. бо мақсади андешидани корҳои тозагиву ободонӣ ва риояи беҳдошти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент шанбегии умуми шаҳрӣ эълон намуда буд. дар ин раванд ҳама корхонаву ташкилотҳо, муассисаҳои таълимӣ ва ҳамзамон кулли сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент бинову иншоотҳо, гулгашту хиёбонҳо ва дар гирду атрофи манзилҳои истиқоматӣ корҳои тозагиву ободониро пеш гирифта, кормандони осорхонаи ҷумҳуриявии таърихии кишваршиносӣ ба номи Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ назди осорхонаро ба таври ҳашар тоза намудаву саҳме дар ободонии диёр гузоштанд. воқеан тозагӣ гарави саломатист, ки ин гуфтаҳоро кормандони кохи фарҳанг, кохи лоиқ шералӣ, муассисаҳои томактабӣ ва дигар шахсон сармашқи кори хеш қарор додаву назди коргоҳу муассисаҳоро тоза намуда, инчунин дар тоза кардани ҷойборҳо гирду атрофи биноҳои баландошёна, озода намудани шоху навдаҳои дарахтон ва баровардани партовҳо саҳм гузоштанд. ҳамзамон дар доираи ин нақша чорабинӣ дар тамоми кӯчаву хиёбонҳои шаҳр аз ҷониби кормандони корхонаи давлатии фаръӣ, хоҷагии манзилию коммуналии шаҳр шинонидани гулҳо бо маром идома дошта, бехи дарахтону буттаҳо гулҳои садбарг нарм карда шуданд ва алафҳои баландшудаи сабзазорҳоро даравиданд. дар гулгашту хиёбонҳо гулҳои рангоранг шинонида шуда то ба имрӯз аз ҷониби корхонаи мазкур 120 000 гули мавсимӣ, 12 000 садбарги голландӣ, 30 арчаи самаранҷ, 8 000 тӯя шинонида шуд ва он бо маром идома дорад. чунин чорабиниҳо дар шаҳри Панҷакент хусусияти доимӣ гирифта таҳти назорати роҳбарият қарор дорад. имрӯз ки шаҳри Панҷакент ба як макони дилфиреб, гулгаштҳои зебою беҳамто шаҳри сулҳу ваҳдат мубаддал гардидааст, роҳбарият кӯшиш доранд то боз ҳам дар зебо гардонидани диёри азизамон шаҳри Панҷакент саҳмгузор бошанд. гузориши Мартаба Раҳмонова, Исмоилҷон Холов ва Талабшоҳ Тошев. бинандагони азиз, ин буд барномаи иттилоотии пайғом. То барномаҳои навбатӣ танзияту хонобод бошед. хайр.